Бисёр кас мегӯянд, дар зимистон хай дар кор мешавад, дар тобистон чӣ ба мода дар кор мешавад? Ай соҳиби ҳамин мепурсем. Солнечный панелро нигоҳ кунед, чӣ хел чанг лой мешавад. Агар ҳамин вақта шумо як болоша шушта тоза кунем, бо хубтар мешавад. Барои насосам бемор истифода бурда мегирам, барои свети хона 100%. Хабаргирӣ омадем, гарм шудеста, гуфт, ҳавоам гарм. Нигоҳ кунед, ягон ҷои ана сквозная нест, мақсад дарша мекунам, вентилятор мондагия, ҳам бо филтрош пур шудагӣ будааст, филтри ана солнечный инвертор. Дӯстони азиз, акнун соҳиби хонаро нишона метем. Мо дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, дар деҳаи Зархез қарор дорем. Порсол ҳамина часпонда будем, моҳи ноябр буда, оҷи бобо, 11 киловатта инвертор мондагием ва 15 киловатта 300 ампера литий аккумулятор мондагием, устоданез. Хоб, ҳозир акнун бисёр кас мегӯянд, дар зимистон хай дар кор мешавад, дар тобистон чӣ ба мода дар кор мешавад? Ай соҳиби ҳамин мепурсем. Ҳоҷибо, зимистонда шумо чӣ хел истифода бурден, чӣ хел роҳат шадидед ҳамин солнечный панела? Наз, беҳтарин. Камтар афтоб бошаку, афтоб набудаги дамку, ҳамин камтар ҳаво рӯшан бошаку, 50% мегирад. 50% зарар метиҳад. Ягон камбудӣ нест, алҳамдулилло, беҳтарин шидага. Ҳоз тобистон ман шахсан кондиционер, мисол, ино вай доштум, 500 сум месупоридум мошда. Ҳозир вай эконом шидагия. Эконом. Кадим инсон ира часпона, фоида мекунад. Ман ҳам бародар Маҳмадёр ку беҳад тавсия дод, барои тавсияам шахсан ку ман хурсанд шудам. Гуфтанд, ки агар часпонед, фоидааш ай шумо гуфт, зарараш ай ма гуфт. Ҳам хеле гуфт. Зиён наметим, лекин мо алҳамдулилло зиён кардӣ нестем. Ина, дӯстони азиз, акун ягон ҷои таъриф нест. Касоне ки часпонда бошад, бисёр роҳат шадисе, ҳам зимистона, ҳам тобистона бемалол. Ҳозир, ҳоҷибо, сир набошад, дар хона чанд кондиционер истифода бурдесен ҳозир? Хоб, ду тара свободно. Бемалол, зиёдтиш қати и 11 киловаттай, захираш 15 киловатт, литий аккумулятор 300 ампер. Дӯстони азиз, бемалол зимистон, худо хоҳад, азоб накашида, на, ҳоҷибо? Не, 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 не. Ина свето мембаранд, рубильник мондагимон, поён кунад, солнечный мешавад, боло кунад, свети давлатӣ мешавад. Ҳам метавонанд, ки ай свети давлатиам ана заряд бита бо зимистон. Мисол, тобистонда ягон маҳал гириштагӣ нест мани давлат, чизе ки ҳами солнечный. Ина, дӯстони азиз, худованд додаги свет, мақсад ки ана тобистонда ҳаво гарм, бемалол кондиционер, холодильник 24 соат, худо хоҳад, истифода бурдан мекунем. Ҳозир кондиционер камтар маблағ сарф мекунем, не ки роҳаша мебинем. Бемалол, мақсад, зимистонам, тобистонам беминнат, худо хоҳад, истифода бурдан мегирем. Ҳозир кондиционер пайваст кардаи. Кондиционер медонем, ки ана вақте ки ҳаво хунукиша кард, мепартоя, бо ҳамон ҳаво гарм шид, таб гирон мекуна, як хапида места ку ранги холодильник бур. Ҳозир ҳам хеле судааст дар хонаи. Расходи хона 414 ватт кор кардистай, расходаш кам. Ҳозир кондиционер гирон шава, бо 2 киловатт, 0 киловатт, 1,5 киловатт бозӣ карда места. Расходи хона ҳам кишидеста. Ҳозир боша, панелоша нишон метем. Дӯстони азиз, дар Зархез сета часпондагим, бародари хонаи акаву додада, бисёр кас медонад. Дӯстони азиз, ана акун ҳозир худама як бор нишон дода гап мезанем. Дӯстони азиз, як бор дига мефаҳмонем: 11 киловатта литий батарея мондагимон, 100% бемалол истифода бурдасем. Моҳи ноябр часпонда будем, имрӯз число 30 май 2025 сол. Дӯстони азиз, духат бемалол истифода бурдан мегирад. И автомати солнечный шай, и зарядяки свети давлатӣ, вай рубильник перекидной, свети давлатӣ қати солнечный пайваст кардан мегирад. Худо хоҳад, ҳозир якум боша, панелашам нишон метем, дӯстони азиз. Ина, дӯстони азиз, мо болои крыша баромадем, болои оғилхонада мондагия, аккумулятораш поён хона бурдагием. Дӯстони азиз, акнун рақамҳои соҳиби хонаро мемонем. Дӯстони азиз, агар дар бораи ҳамин солнечный панел чӣ хел истифода бурда бошед, чӣ хел маълумот дар кор бошад, соҳиби хонаро мемонем, бемалол шумо занг зада мепурсен. Ай моҳи ноябр мондагием то ҳозир, ина моҳи мая, чӣ хел истифода бурд, зимистона чӣ хел бурда буроварда бошад, бемалол шумо мепурсед. Агар барои солнечный панел дар кор бошад, рақамҳои худамонро мемонем, бемалол занг зада муроҷиат кунед. А 1 киловатт то ана 11 киловаттро бемалол мечаспонем. Ана кун бошад, дӯстони азиз, солнечный панелро нигоҳ кунед, чӣ хел чанг лой мешавад. Агар ҳамин вақта шумо як болоша шушта тоза кунем, бо хубтар мешавад, қувват доданаш боз зиёдтар мешавад. Масалан, об қатӣ ёки шланг қатӣ бемалол мебуроред, мешӯвед, ҳеҷ кор намекунад, ток пок ягон чи намезанад. Дӯстони азиз, беташвиш, вақте ки борон гаридам, болошта об мезанад, ҳеҷ кор намекунад. Нотарсида бемалол хушрӯ карда. шуштан гиред. Касоне ки солнечный панел дошта бошад, марҳамат, нотарсида бемалол шуштан гиред. Эҳтиёт кунед, ки ҳамон болош шиша дорад, шишаша нашканед. Ҳамхел, дӯстони азиз, манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, деҳаи Зархез. Ина болои оғилхона дамондагем, ипараш дамондагем, деҳаи Зархез. Бемалол шумо занг зада муроҷиат кунед, чанд киловатт дар кор бошад, мечаспонем, худо хоҳад. Акнун як хел ҷода мардум болои дашта, кӯҳода зиндагӣ мекунанд, масъалаи об, насос мондан қин мешавад, свето рафтагӣ нест парада. Марҳамат, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Барои насосам бемалол истифода бурда мегирам, барои свети хона 100%. Акнун ин қулайш чи аст, ки як бор расход мекунед, худо хоҳад, бемалол 5 сол, 6 сол, худо хоҳад, истифода бурда мекунед. Аккумуляторҳои литий мемонем, умраш дуроз мешавад, худо хоҳад. Акнун, дӯстони азиз, мақсад зимистонам, тобистонам бемалол истифода бурда мегирем. Хулас, гапа зиёд намекунем. Барои шумо пурратар маълумот дар кор бошад, соҳиби хонаро мемонем, бемалол занг зада мепурсен. Агар солнечный панел дар кор бошад, рақамҳои худамо мемонем, занг зада муроҷиат кунем, фақат дар WhatsApp. Дӯстони азиз, касоне ки ба ҳамин гуна солнечный панел лозим бошад, ҳамин видеора максимально паҳн кардана фаромӯш накунед. Солнечный панел тобистону зимистон, худо хоҳад, бемалол свет ҳаст, истифода бурда мекунем, 11 киловатта. Саломат бошед, дӯстони азиз. Хабаргирӣ омадем, гарм шудеста, гуфт, ҳавоам гарм. Нигоҳ кунед, ягон ҷои ана сквозная нест. Мақсад дарша мекунам, вентилятор мондагӣ, ҳам бо филтрош пур шудагӣ будааст. Филтри ана солнечный инвертор 11 киловатта, филтроша шушта тоза кардем. Касоне ки филтрош ҳамин гуна ҷазир шуда бошад, гарм шудеста бошад, ҳозир ҳаво гарма, инвертор кор мекунад, ҳам бо бисёр гарм мешавад, ба ҳисоби ҳамин филтрошам пур шуда бошад, хоҳиш мекунем, ки филтрошро як тоза кунем, бо хубтар мешавад. Дӯстони азиз, ҳозир ҳамин филтроша тоза карда, иншоалло, мечаспонем. Тоза кардем, ҷазир буд. Иншоалло, акун, худо хоҳад, гарм намешавад. Ба ҳисоби ин гарм шудеста.